pushaymonman qilgan ishim uchun. Ota-onamni xafa qildim. Yer yuzidagi jamiki musulmonlar 2 milliarddan xafa qildim. Qilgan ishimdan pushaymonman. Rostdan chin yuragimdan men pushaymonman. Bu kitobdan qasos olib qo'ydim. Shunaqa yomonlik qilib qo'ydim, pushaymonman. Alloh ilohim акнун барои бахшиш пурсидан аз мусалмонҳо дер шуд, зеро ки коре ки ту нисбати мусалмонҳо кардӣ, зеро таҷовузе ки нисбати дини худо, китоби худо, каломи худо, китоби тамоми мусалмонҳои рӯи дунё ки муқаддастарин китоби рӯи дунёст Қуръон, ти нисбати мусалмонҳо чунин корро кардӣ, албатта ва бояд ҷавоби диҳӣ. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарони азиз, хоҳарони меҳрубон ва тамошобинони шабакаи Корвони Умр. аз ҳамаи шумо хоҳиш навора бо диққат то охир тамошо кунед ва дар бораи ин бадбахт чӣ гуна дастгир шуд маълумот мегиред ва аз шумо хоҳиш дар видео якта лайк монед ба хотири дигаро дидан, бо хабар шидан. аз шумо чизе намеравад, як дастгирӣ халос. бародарони азиз, дар сомонаҳои иҷтимоӣ навори паҳн шид оиди ана ҳамин мавзӯъ чӣ гуне ки шумо дар рӯи экран дида истодаед. ин бадбахти лаъин бо Қуръони Карим, бо каломи худо чунин рафтор кард. Як рафторе кард ки ҳатто бовар кунед инсони мусалмон ҳангоми дидани ин навор дигар худашро дошта наметавонад. навори дирӯзаамон қариб 7000 просмотр гирифт, вале зиёда аз 250 комментария ҳаст. дашно мекунем, фалон мекунем ва баъзеҳо гуфтанд ки ба ин ҳидоят напурс. худованд ҳидоят кунад ҳар касеро ки чунин гумроҳ аст. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор. албатта ҳар касеро худованд ҳидоят кард, ҳеҷ кас наметавонад ки гумроҳ созад ва ҳар касеро ки гумроҳ кард, ҳеҷ кас наметавонад ки ҳидоят кунад. худованд зоти бузургу меҳрабон аст. ва ин бадбахт шаҳрванди Ӯзбекистон аз хуни мусалмонҳост. айни ҳол дар иёлоти муттаҳидаи амрико ҳаст. намедонем бо чӣ сабаб нисбати мусалмонҳо чунин таҷовуз кард. шояд ки маблағ гирифта бошад аз куҷое, инаш ба худо аён. аммо ташаккури зиёд бар ҳамон блогерони Ӯзбекистон ки дар ҳар як навори худ мегуфтанд касоне ки дар иёлоти муттаҳидаи амрико ҳастанд, ҳамин ҷавонро ёбед. ва ин ҷавон имрӯз чӣ кор кард? Хеста аз мардум бахшиш пурсида истодааст. ва боз чӣ мегӯяд? мегӯяд ки аз ин кори ман падару модарам нороҳат шиданд, розӣ нестанд. албатта ки розӣ намешаванд. вақте ки ту нисбати мусалмонҳо ин корҳоро кардӣ, аз куҷо дигар розӣ шаванд? барои ҳамин мо дидем мардуми ғарб, мардуми куфр Қуръонро оташ заданд, зери по карданд. ин ҳама кам буд, аммо имрӯз аз дасти мусалмон, аз дасти фарзанди мусалмон Қуръон зери по мешавад. худованд несту нобудаш кунад. худованд хору залилаш кунад. худованд пойҳое ки Қуръонро зери по кард, худованд пойҳояшро шал гардонад. мо ба ин марг намехоҳем. бигзор то мурданаш азобу ранҷу шиканҷа кашида бимирад. ин аст хоҳиши ман, ин аст дуои ман нисбати ана ин бадбахт.